ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардаем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо бошад оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаед доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. довталаб барои камарбанди вазни миёнаи UFC Шавқат Раҳмонов оиди муҳориба бо чемпион Билол Муҳаммад фикрҳои худро баён кард. Билол Муҳаммадро бояд ҷиддӣ қабул кард. ӯ хуб меҷангад ва тактикаи хуб дорад. ман фикр намекунам ки ин муҳориба барои ман муҳорибаи осон мешавад, лекин ман то охир меҷангум. албатта ки дар муваффақият будани ӯ иштироки дастаи Ҳабиб низ ҳаст, аммо Билол худаш меҳнатдӯст аст. ӯ доимо тамрин мекунад ва инкишоф ёфта истодааст. ман ба ӯ барор хоҳонам. вақте ки мо вом мехӯрем бигзор ки беҳтарини мо ғолиб шавад. ман тамоми қувваи худро медиҳам. ба ман камарбанд даркор аст ва ман ин камарбандро ба Қазоқистон овардан мехоҳам, гуфтааст Раҳмонов. ногуфта намонад ки муҳориба байни Билол Муҳаммад ва Шавқат Раҳмонов рӯзи 8 декабр дар турнири UFC 310 ба нақша гирифта шудааст ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. тобови ҷангори вазни сабук UFC Майкл Чендлер боварӣ дорад ки Ислам Махачев Арман Царукянро ба боварӣ шикаст медиҳад. ман ба ғалабаи Ислам боварӣ дорам. ман шунидам ки муҳорибаи онҳо моҳи январ баргузор мегардад. фикр мекунам ки Ислам дар муҳорибаҳои охирони худ сахт инкишоф ёфтааст. ӯ текдаун гузаронида метавонад ва агар ки ӯ ин корро кунад, пас сабмишн мегузаронад. ва боз дар муҳориба зидди Порие, Ислам нишон дод ки дар стойка хеле сахт аст ва ту бояд ин чизро фаромӯш накунӣ. ман фикр мекунам ки Ислам Арманро шикаст медиҳад ва муҳорибаи онҳо ҳатто муҳорибаи наздик намешавад. ман гуфтанӣ нестам ки ӯ аниқ Арманро ба осонӣ шикаст медиҳад, аммо ӯ ба боварӣ ғолиб мешавад, гуфтааст Чендлер. ва дӯстон, бояд гуфт ки ҳоло муҳорибаи Ислам Махачев ва Арман Царукянро расман эълон кардагӣ нестанд, аммо худи Махачев хабар дод ки моҳи январ муҳориба гузаронидан мехоҳад ва барои ҳамин муҳорибаи онҳо метавонад ки моҳи январ баргузор гардад. варзигари ҷавони тоҷик Анис Ёқубов гуфт ки ӯ аз ҳама зиёд арзандаи муҳорибаи унвонӣ аст. биёед суханҳои Анисро гӯш мекунем. ман вартанро мешиканам ва довталаби рақами 1 мешавам. ин панҷум ғалабаи пайдарҳами ман мешавад ва ман аз ҳама зиёд сазовори муҳорибаи унвонӣ мешавам. ҳамаи онҳое ки дар рейтинг аз ман болоанд, онҳо байни худ меҷанганд ва барои ҳамин аз рейтинг берун намешаванд. мо ин чизро мефаҳмем, барои ҳамин мебинем. лекин ман зид нестам ки боз як муҳорибаи дигар гузаронам. агар ташкилот гӯянд ки боз як муҳорибаи дигар, пас ман тайёрам ки боз як каси дигарро шикаст диҳам ва барои камарбанд ҷангам, гуфтааст Ёқубов. хотиррасон мекунам ки муҳорибаи Анис Ёқубов зидди Вартан Асатрян рӯзи 15 декабр дар турнири ACI 182 мегузарад. ҳамчунин дӯстон, Анис гуфт ки кадом ҷангвари тоҷик аз ҳама машҳур аст. фикр мекунам ки Нурулло Алиев, ӯ хеле машҳур аст. ҳамчунин Муҳаммад Наимов. агар ки ӯ дар охирон муҳорибаи худ мағлуб намешуд, пас ман фикр мекунам ки ӯ рақами 1 мешуд, чунки ин чорум ғалабаи пайдарҳами ӯ дар UFC мешуд ва ӯ ин муҳорибаҳоро дар вақти кам гузаронидааст. боз Азам Ғафуров, агар ки ӯ дар охирон муҳорибаи худ ғолиб мешуд, пас бо ӯ ягон кас баробар шуда наметавонист. камарбанд дар Тоҷикистон, ӯ рақами 1 мешуд, гуфтааст Анис. дӯстон, худи шумо кадом ҷангвари тоҷикро аз ҳама машҳур меҳисобед? метавонед фикрҳои худро дар комментария нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед то боздид. хонободу сарбаланд бошед.